ҳодисае ки имрӯз дар бораш гап мезанем ҳамин қадар ғайриоддӣ ва даҳшатнок буд ки диққати 10 миллион нафара дарҳол дар худаш ҷалб мекунад. Даҳҳо ҳазор одамо ҳаракат мекарданд ки айни замон дар ҷои ҳодиса қарор бигиранд. Барои чӣ? Барои он хотире ки ҳар яки унода ҷолиб буд ки дар асл чӣ рух додагиай. Шумо ҳам фаҳмед ки дар асл чӣ рух додагиай, маҷбурен ки ин видеоро то охир тамошо кунед, чунки бале бародаро, ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Як выпуск аз рубрикаҳои расследование. Агар тайёр бошен шумо, ҳамихе ғайрият дошта бошен, дар видео лайк ҳамонену бинависен дар комментария ки ма ҳамиҷаем рафтем тамошо мекунем. Ва пеш аз видеоро тамошо кардан тавсия метавонам бародаро шуморо шифоҳиҷомара ки метавонанд шуморо бепул ҳиҷома кунанд, но то моҳи шарифи Рамазона. Барои ҳамин хотир шанси беҳтарина аз даст натиҳен. Ва ҳамчунин иё доранд дороҳои гиёҳӣ ки шумо метавонед дастрас кунед, аз уҷа харидорӣ кунед. На танҳо дороҳои гиёҳӣ, бештару бештар чизҳои ба саломатии одам фоиданок доранд. Номро ва адрес дар болои экрани шумо. Субҳи 1 июли соли 2018 шаҳрванди 80-солаи Делии Ҳиндустон Чарансин хеле ҳам ҳайрон мешавад аз чизе ки мебинад. Яъне ки пирамард як талпаи одаморо мебинад ки дар кӯчаи танг дар рости магазин ҷамъ шудагиянд. Албатта ҳар субҳ дар инҷа чунин миқдор одамо ҷамъ мешиданд, лекин ба ин дараҷа не. Барои чӣ хотир дар назди магазин ҷамъ мешиданд? Барои харидани продукта. Лекин ин субҳ аз дигар субҳҳо фарқ дошт. яъне ки ин магазин оилавӣ буд, аз оилаи чундаванд. Дар тамоми ӯ муддате ки ино дар ин магазин, яъне ки дар ҳамин территория зиндагӣ мекарданд ва мағозаи худшона доштанд, ки зиёда аз 20 сол ягон вақте набуд ки уно дертар аз соати 6 мекушоданд магазина. Лекин имрӯз аллакай чанд соат гузаштагиай, лекин дар ин мағоза боша ҳоло ҳам баста аст. Гулчаран Синх ин оиларо аз дигаро хубтар медонист. Аз ҳамин хотир ӯ ба хулосае меояд ки якумин шида рафта тафтиш кунад ки барои чӣ хотир ин мағоза имрӯз ин қадар дер кушода мешавад. Оё мешава ё не? Ин одам ба хонаи ӯ равона мешавад ки чӣ хеле ки шумо медонед магазин семейни, яъне ки оилавӣ буд ва дар ҳамун дом қарор дошт. Дар якум ошиёнаш мағоза буд ва дар дуюм ошиёнаш боша хонаи ин оила. Вақте ки ин шахс ба лисинсияҳо боло мешава, мебинад ки дари даромадгоҳи хона кушодаа. Дар дохили хона ворид шида он чизеро мебинад ки дар ҷош шах мекунад. Свет намезанаш, аз чизи дидаш шах мекунад. яъне ки дар ин ҳолат шумо фикр мекунед ки бале хази ин шахси оддия ягон ҷиноят шудагия ё ки ягон корое шудагия ки албатта метавонад ки шах кунад. Лекин дар ҳамин вақт метавонем хушбахтона бигем, ёни ки аллакай дер шудагия барои хушбахтона гуфтан патрул мегзара полисейский. ва дарҳол ӯ якчанд одамеро ки дар унҷа талпа шудагӣ буданд бераҳа карда ба ҷои ҳодиса ҳозир мешаванд. Офитсере ки ин ҳодисаро мебинад чунин мега: дар давоми 17 соли корим якумин бора чунин ҳолата мебинам ва умедворам ки дигар дуюм бора набинам. Пас чӣ гуна ҳолат буди кор? Чӣ буд? Даида чӣ гап рафтаистай? Ба ғайр аз оне ки шумо мефаҳмед ки чӣ рафтаистай, бо шуморо удивид мекунад ки ин кор чӣ хеле рух додагиай. Бо вақте ки мефаҳмед ки чӣ хеле рух додагиай, бо удивид мешен ки чаро рух додагиай. Вақте бо мефаҳмед чаро рух додагиай, бо удивид мешен ки ки ин кора кард ва барои чӣ. Яъне ки ҳодиса хеле ҳам ҷолиб ва пурпечу тобай, лекин чӣ хеле ки лангуливу рамзия меган, ин афсона нест, ин реалие. Тамошо мекунем. Далши лайка фаромӯш накунед. Аввал бародар, агар шумо монда шидагӣ бошед, метавонед дар ҷа як камтар пауза кунем, пиёлаи чойтона аб навид кунед, лимон шах шуак биҷафену ва то вақти лимонтона ҷафидан, бародаро беҳтарин совет одамоида ки мехоҳанд ба хонаи худо сафар кунанд. Марҳамат бародаро ба ширкати Hajj Center ки шумо метавонед ба боварии 100% муроҷиат кунед бе ягон ташвиш. барномаи 10 рӯза $1150, барномаи 14 рӯза $1200 ва барномаи 20 рӯза $1300. барнома бо тамоми экскурсияҳо ва меҳмонхонаҳои замонавӣ ва аз ҳама муҳим шуморо то охири барнома роҳбаладони тоҷикзабон ҳамроҳӣ мекунанд. Пацаны, вообще, ребята, классно. Полис мегӯяд ки ман ҳамин хеле ҳайрат зада будам ки аз 1 минут зиёд дар уҷа истодагӣ нестам ва баъдан ба началство нақл мекунад тамоми ҳодисаро. Ва аллакай ман хиёл мекунам ки дар ин навоми видео шумо фаҳмидагиен ки ҳам ҳамсоя ва ҳам полисейский дар хона чӣ дидан. Ин метавонист боша ҷасад. Правильно? Бале. Лекин на танҳо ҷасад, балки ҷасадҳо
ҷасадҳои тамоми оила. дар ин оила 3 пакалини зиндагӣ мекарданд. ҳамин хел дар ин хона 11 нафар буд, дар синни аз 15 то 80 сола ва ҳамаи дар ин субҳ мурда дарёфт карда мешаванд. якум чизе ки полисейскиҳо мебинанд и нараяни 80 сола буд, ҷасадиу рост дар рӯи замин. Ва ҳар як суратое ки бародаро ман дар видео нишон додам, агар ин маънои ӯро дорад ки суратҳои реалния. Ва гӯш кунем баъдан ки чӣ ҳодиса рух дод ки ин қадар полисейский тар кард. 10 нафари дигареро ки ин мебина ҳамаш дор кашидагӣ буданд бе ғарзаи кампирак. албатта ки ин манзарае ки мебинӣ хид аз хид даҳшатнокае, лекин бози кора як чиз дига даҳшатзада мекард ки даҳанҳои ӯ маҳкам буданд. чизи ба мисли худтон фаҳмидем. ва на танҳо даҳоношон бародаро, дасту по ва чашмошон ҳам бастагӣ буд. ягона ҷондоре ки дар ин хона ҷонаш дар бадани ӯ боқӣ мемона ин саг буд, лекин аз хотире ки давоми хеле ҳам соатҳои дароз дар таги офтоби гарму сӯзони Ҳиндустон дар болои криша бастагӣ мемона, камтар пас ӯ ҳам мемра. албатта ки ҳар як одаме ки вафот мекунад нисбати ӯ суханҳои хуб мегӯянд ки ӯ одами хуб буд, лекин ба он нигоҳ накарда ки ё одамҳои хуб буданд ё ин ки бад буданд, дар ҳамун сонияе ки ҳамин кор паҳн мешавад, ҳамун минуту ҳамун соатҳои наздики ҳамин коршидагӣ, ҳамин қадар одам дар гирд дар атрофи ӯ ҷамъ мешаванд ки ҳеҷ ногуфтанӣ раҳи гузаштан намеёфтӣ. журналистову дигарош бошанд чи ино беҳисоб ранги рамзиявори операторша дық қимчак мезанав мега камера бигиб дав. бо темболи тасаввур кунем бародаро ки дар инҷа мурда 11 та мурда момаи лангули як мурда да камера гирифта айбайни раҳ маън кардагия дар инҷа 11 та мурда. медонед ки лангули чӣ кор мекард? подходкои кунтинест мардак нахо ҳами хел кунад. акнун мегзарем ба қисмати тафтишот, расследования. фаҳмем ки чӣ бо ё рух додагия. лекин дар ин кор ба хеле ҳам мушкилии сахт рӯпаро мешавад политсия, яъне ки наметонистанд муайян кунанд факти ғората, қатла ё ин ки дигар чизора. яъне ки барои ин кора кардан ту бояд ягон хел доказателия ё ин ки ягон хел след дошта бошӣ, ягон из боша. лекин дар хона ягон хел изҳо набуд ки шахси сеюм ин кора карда бошад. но ҷавоб ёфтан дар корае ку. так что мисол намешавад ку лангулиу рамзияро бугӯи хай ҷавоб натаҳем шумо дабиват кардан мегирӣ ку. ана ин хелам бояд ки политсия дар инҷа ҷавоб ёбад чӣ кор бо ино рух додагия. ва албатта ки ҷавоба шумо тамошо мекунед дар видео. агар ки мо фикр кунем ки ягон хел нияти бад шидагӣ неста, ягон хел душман иё надошта бошанд, ягон изи неста ки ба хона ё ягон кас ворид шидагӣ боша, пас чӣ гуна чӣ сабаб шидаира сабаби марги ино? ягон хел корҳои ҷодугӣ, ягон хел серу, ягон вай, ягон хел худқурбон кардан, ягон хел дар ягон секта бошанд ё. лекин не, аз наздикои ӯо мефаҳманд ки яъне ки пурсон мешаванд ки чӣ гуна одам буданд, одамои динӣ буданд, лекин ба ин дараҷара ягон секта пектада омехта набуданд ки бихезанд хичона букушанд. хеле ҳам савримени буданд, телефон доштанд, интернет доштанд, ба мисли дигар одамо умр ба сар мебурданд. ба ғайр аз ҳама ин яке аз духтарои Чундава Приянка дар яке аз отделои CIP Global сардор кор мекард. ин онеро нишон медиҳад ки барои чӣ вай руководители як зиндагиш ҳамаш хуб ҳама 100% чӣ маҷбурш мекунад ки бирова худкушӣ кунад? правильно ин масъаларо нигоҳ канда накора. албатта агар ки тарафа хат бизанем бигем хай ягон кас дига кардагия, хинае ки фаҳмидан ки ягон кас хона даромадагӣ бошаву 11 одама бе ягон зӯроварӣ, бе ягон чӣ бикуша, 10 нафарша дор бикаша, ягон из нест. чӣ гуна? албатта ки дар он вақт дигар версияҳо ҳам дар сари одамо мезанад ки хай хоб агар ки бигем қувва озмоӣ набошад дар оҷа ягон кас бе зӯроварӣ, мумкин е ки одаморо аввал кишта ба дор кашидагӣ бошанд, но барои ин гапа гуфтан бояд ки из дар бадани ӯ аз латокубу ягон зӯроварӣ дига бояд боша ку. дар бадани ӯ ягон изи дига ҳам нестай. мемона як варианти дигар, заҳршон додиянд, ба доршон кашиданд. так но бояд ин версияам таҳқиқ кардан дар кора, просто так гуфта намешавад. ранги рамзия бугӯ ту 1 миллион дуздай тамом халқ қабул бовар куниша. не, таҳқиқ дар кора. яъне қадами дигаре ки бояд мекардан барои тафтишота хуб муайян кардан и медицинский экспертиза буд ки баъдан 11 мошини ёрии таъҷилӣ ба хона наздик мешаванд. ҳар як мошин барои ҳар як нафар. ва бардора шумо тасаввур кунед ки чӣ қадар ин ҳодиса ҳайратовар буд ки дар ҳамин вақти мошина омаданд дар назди хонаи Чундава зиёда аз 5000 одам ҷамъ шидагӣ буд. яъне ки ин одамо барои он ҷамъ шидагӣ набуданд ки чихе не, ин одамо метонистанд ки бихезан бунтават кунанд, яъне ки ӯ талаб доштанд аз властҳо, аз политсия ки бифаҳмонанд ки кор чӣ гуна рух додагия ва политсия ҳеҷ кор карда наметонист. ҳатто барои ором кардан министр ба ҷои ҳодиса ҳозир мешавад. албатта ки хушбахтона метонанд
ҳамин хеле коре кунанд ки бунтавад накуна халқ, лекин баъдан ҳам политсия, ҳам журналист, ҳам халқи оддӣ ҳама кофтисае ку чӣ гап штаги боша. Як мозги калон мешава аз ҳамао, як чанд сафпадениҳову корҳои ҷолиб заметид мекунанд ки ин сира фош мекунад. тамошо мекунем ки чӣ гуна. ҳамин хел маълум карда мешавад ки дар хона 11 тиреза буд, 11 хато дар решотка, 11 примичкаҳои оҳанӣ дар дари магазин. Яъне ки и чӣ гуфта метавона? Хай 11 сафпадени, хай дита чӣ сафпадени шида метавона? Сеюм сафпадени. Ва ин сафпадени бояд фаромӯш накунем ки шахсҳои мурдаги ҳам 11 кас буданд. Ва боз ин ҳолата хеле ҳам даҳшатноку ҷолибтару камтар паш метавонад хеле зиёд шидан мегира он буд ки дар хона 11 таи дига труба буд, трубае ки воздух ба хона таъмин мекунанд. Ва боз дар ин трубаҳо ҳам як чизи ҷолиби дигар аст, яъне ки 7 таи ин труба нукошон ба поён ай ва 4таш боша турбаҳои ростанд. Пас ин чӣ гуна ҷолибӣ дора? Дар хона кишта шидагӣ буд 7 зан, яъне ки 7 турба нукошон поён буданд, 4 турбаи дига нукошон рост буданд. Дар хона дар байни мурдаҳо 4таш мард буд. Бале, ман хиёл мекунам ки ранг ягон чизи фантастик, ягон сказкавори ба назар мерасад, лекин не бародор, ин гапҳоро мо просто так нагуфтесем. Ин ҷолибае. Сафпадениҳо аз як тараф хуб ба назар мерасид, хиёл мекарди ки барои ҳалли масъала ёрдам додесанд, лекин мутаассифона ин якбора пурпечу тоб мекард дар назди следователо ин ҳодисара. Хай шумораи мурдагиҳо ба шумораи количестваи ашёҳо мувофиқай. Ишто акнун мо интизор будем медицински экспертизара. Экспертиза муайян мекуна чира? Ҳичира. Яъне ки ягон хел қатли через зуроварӣ, ягон хел заҳролуд кардан, ягон чӣ дар бадани ӯ мушоҳида карда намешавад. Беғарз аз сардори худи ҳамин оила, ягон кас ҳатто ҳаракат накарда ки худшо озод кунад. Тасаввур карда метавонед? Яъне ки след мемона вақте ки дастота мекаши ҳуй карданда пота ягон чӣ дига след мемона дар пӯст. Ягон кас ҳамин ҳараката кардагӣ неста. Дар болои оне ки ягон кас заҳролуд кардагӣ набуд. Чӣ гуна? фикри шумо ҳам мемояд ки одамо худшона киштагианд, но фаромӯш накунед ки дасту пой вобастагӣ буд қати чашмошон ва ҳамаш. Барои бо далилнеши ҳолата фаҳмидан нигоҳ мекунанд камераҳоро ки хушбахтона як камера меёванд ки дар рости ҳамин магазину хонаи ино буд. тамошо кунед ки дар кадр чӣ мебинем. дар камера аз ҳамада ҷолибиш он буд ки як чанд рӯз пеш аз ҳодиса ва худи рӯзи ҳодиса ягон кас ба ғайр аз аъзои оила ба хонаи уно наздик шидагӣ нест. иҷода мо фаҳмида метавонем ки одами бегонара, одами бернара мо бояд иҷа қуш накунем. ҳама корҳои ки шидагиай худи оила медонанд, но гуфта наметавонанд. яъне ки 3 рӯз пеш аз ҳодиса дида мешавад ки ӯо 4 та табуретка мехаранд, яъне ки стулчаҳое ки дар болош местиву ҳамун суратошон буд ку истодагӣ. ва як чанд соат пеш аз ин ҳодиса шидагиам бо дар кадр дида мешавад ки бо табуретка харида овардастиянд. худи ҳамун шом писаршон дида мешавад ки вақте ки магазина маҳкам мекунад, аз дохили магазин як тупи сим меброра, яъне ки шнур чӣ хеле ки бигем. яъне ки дар инҷа ман мефаҳмам ки шумо дам хеле наздик шистае ки меган худкушӣ кардагиан, худшона киштагиан, лекин бардоро мо бояд фаҳмем ки ба чӣ мақсад ӯ кора кардагиан ва чӣ ӯро маҷбур кардагиай. ин қадар ҳаёти хуб доштанд, ягон камбудӣ надоштанд, лекин як чанд факте ки ҳозир ман баъдан шумода мегум, ин фактҳо бо вабше нобуд мекунанд онира ки ё худкушӣ кардагиан. яъне ки чӣ фактҳо? дар ин хона тайёрии тӯй медиданд. яке аз духтарро бояд ба шавҳар медодам, приянкара. одамо тайёрӣ ба тӯй дидестиян. вай бача кредит гирифта, чумо намедонам дар ҷо зангирӣ чӣ хеле. тайёрӣ ба тӯй дидестиян мераванд худкушӣ мекунанд осознана. туғри намегира ку. яъне ки бардора ин ҳолат ҳамин хеле ҳолате ҳастае ки любой намуд агар ки фикр кунӣ, бо як факти меброра ки он тарафе ки ту фикр кардаси, он версия ки ту овардаси, ӯ версияра бо меҷиқа. пас чӣ гуна мо ҷавоб ёфта метавонем дар ин ҳодисаи рухдодагӣ? ҷавоби ҳодисара бале медонанд худи ҳамин одамое ки мурдиянд. омада хайр то видеоҳои оянда. чӣ мурданда кошто бифаҳмед? Не. ҷавоби ҳодисара ҳамин одамое ки мурдан ҳамиё медонанд ва ҳамиё ба мо мефаҳмонанд. тамоми ҳодисара ошкор мекуна 11 рӯзномае ки аз ин хона дарёфт мекунанд. албатта чӣ хеле ки фаҳмиден 11 рӯзнома аз ҳар як аъзои ҳамин оила буд. дар ин рӯзнома чӣ навишта шидагӣ буд ва чӣ кор шидагиай? барои кора фаҳмидан мо бояд ки аз ҳаминҷа резка қафоматад кунему камтарак хубтар аввал фаҳмем ки ин чӣ гуна оила буданд.
чӣ кор доштаги бо ё ва ё чӣ мехостанд, кто ты вообще сам такой. Оилаи Чундава оғоз мешава аз Бапала ва Нараян. Вақте ки ӯ оиладор мешаванд, ин қадар дов дастгоҳе ки ҳозу доштанд, магазини дигар чизо он вақт надоштанд. Баъдан ӯ соҳиби 5 фарзанд мешаванд. 3 писар Дниш, Пхавниш, Лалит ва 2 духтар Суҷата ва Пратиба. Баъдан ин оила бо ҳамроҳии фарзандош ба Дели мекӯчанд. Фарзандои калониш духтар ва писараш оиладор буданд, аз ҳамин хотир ӯ ба Дели намекӯчанд. Ҳалакай дар ин вақт дар Дели якум мағозаи худшона мекушоянд. Писарош оиладор мешаванд, Пхавниш ва Лалит, ва оҳиста дар ин хона 12 одам оғоз мекунанд истиқомат кардана. Чихе 12? тоқат кунем бардор. Дар мағозаи оилаи Чундава одамо бисёр буданд ҳама вақта. На ҳамаи ӯҳо ба хотир ягон чӣ харидорӣ кардан медаромаданд. Бисёр вақт одамо ҳам хел ворид мешуданд, то ки ба Бапал салом алейк кунанд. Ва бисёр одамо ӯра ҳамчун падар мегуфтанд. Мисол мегӯянд хумонда батя ё ин ки падар. Одамо ӯра хеле ҳам сахт ҳурмат мекарданд ва барои ягон совет ба назди ӯ ворид мешиданд. яъне ки одами авторитетни, одами қадрдон ба ҳисоб мерафт. Дар дохили хона ҳам Бапал ҳамин хел авторитети калон дошт, хеле ки дар берун буд ва ҳама вақт охирон сухан аз пушти ҳамин буд. чизе ки ӯ мегуфт ҳамин кор мешид. Соли 2004 як нохушӣ рух медад дар оилаи Чундава. Писари хурди Лалит ки дар ӯ вақт 34 сол дошт, дар як мағоза кор мекард ва ҳама вақт аз мағоза ба хона шаб дер бармегашт. Як вақте ба хона баргаштанд, ба ӯ ҳуҷум мекунанд. Магазине ки Лалит дар оҷо кор мекард, ин магазини фанер буд ва одамое ки ба ӯ ҳуҷум мекунанд танҳо барои ғорат кардан ҳуҷум мекунанд. Лекин кор чӣ хеле мешавад ки ӯ одамо бо ӯра латтакӯб мекунанд ва дар болош фанера партофта магазина оташ мезананд. Ва албатта ки ба мисли тӯпи оташин аз дуруни оташ ба берун мебарояд хушбахтона, лекин дар натиҷа овозша гум мекунад. намесӯзад садо пардошу. Мақсад шумо медонед ки кинои ҳиндиро Шанкар овозш гум мешавад ку ба мебаранд, хеле хун мереза бо гап мезана. Мақсад ҳиндиёда хеле чиз аст. Хайр ман медонам ки барои масхара нема, ягон каса масхара накардестан бардор. Одам ай тарс любой кор шуданаш мумкин аст. яъне ки аз ин пас ин одам танҳо бо хат метавонист ки бо дигарро суҳбат кунад, лекин мушкилоти асосӣ ин набуд. Даҳшат баъдан сар мешавад. моҳи август соли 2007 сардори оила Бапал баъди беморӣ вафот мекунад. яъне ки одаме ки дар ин оила ва дар назди халқ авторитет буд, ҳама ӯро гӯш мекард, охирон сухан аз пушти ҳамон буд. яъне ки вақте ки сардори оила мебара, ҳама ба ҳайрат меояд ки ин оилаи калон бе лидери худшон чӣ гуна умр ба сар мебаранд. лекин ҳамаро ҳайрон мекунад он факте ки оилае ки ҳамин хелам хушбахт буданд, баъди марги лидершон ҳам хушбахтанд. яъне ки бо аз он вақта хубтар чӣ гуна ӯ бештар зиёдтар кор мекунанд, ки дар натиҷа соҳиби боз як мағозаи дига мешаванд. аз кашидан нӯшидан даст мекашанд, хӯрокҳои палезнида мегзаранд ки барои саломатӣ хуб боша. яъне ки барои саломатӣ хуб кардан, сигарет накашидан, арақ нахӯрдан, дигар яъне ки ният дорӣ ки саломатит соз бошаву умри дарозтар бинӣ. яъне ки ҳеҷ вақт одами худкушӣ мекардагӣ кора намекунад ку. а кӯдакошон боша хеле ҳам диққати хуб медоданд барои хондан. яъне ки одамое ки ӯро мешнохтанд ҳайрон буданд ки оила чӣ хел оилаи савримени, хеле ҳам ҳаётдӯст доранд. сирри ҳолати рухдодагӣ дар ҳамон рӯзномаҳо буданд ки чӣ хеле ки мо дар камтар пеш гуфтем. албатта мефаҳмед шумо. бетоқат нашин, фақат нигоҳ кунед, лайк фаромӯш кардагӣ набошин, то ки дигар видеоҳо барояд. соли 2017 баъд як чанд ҳафтаи марги лидери оила Бапал, оила дар ҳуҷраи меҳмонхонаи худшон ҷамъ шуда мехоҳанд ки дуо кунанд. яъне ки ҳар як динда ҳамин хел чиз ҳастае ки мисол баъди марги мурда, баъди марги шахс масад дуо мехонанд. оила ҷамъ мешава, бо ҳамроҳи ӯ ҳам Лалит хуш мешава. вақти хондани дуо овози ӯ мебарояд. албатта ки дар ин кор ҳама ба ҳайрат меоянд. инсафбадини оддӣ шида наметавонад ки дар вақти дуо хондан барои рӯҳи падар овози одаме ки 3 сол боз гирифтагӣ буд намебаромад. танҳо ба хат бо мо суҳбат мекард, имрӯз овозаш баромад.
دیگه هیچ کس فهمیده من نمیتونست که کار چه شید به غرض از خدی لالیت. یعنی که او حادثه را همه خیلی میفهمونه که همه البته در دینیک هست در روزنامه. یعنی که او با اعضای عائله نقل میکنه که شب در خواب او پدر مردگیش وارد شده. یعنی که کاروچ همه سخنایی که این گپ میزنه از این پس یعنی که انختارش همون سخنایی که در همون وقت او آوازی اینا بود و آوازی هم پدر مردگیش بود. لالیت همه خیلی میفهمونه با اعضای عائله که روحی پدر مردگیشون یعنی که همون وقت در چند مدتی ثانیه وارد شد بر بدن او این کارا کرد. از این پس با گفتی خدی لالیت همه خیلی میفهمونه که روحی پدرشون با بدن او وارد شده اداره میکنه عائله را و البته که به این گپ همه باور میکنن گویا چو داره در پیش چشمشون دیدن کو در هر یک این روزنامه ها اینستروکسیا برای زندگی کردن نوشتگی بود برای هر یک اعضای عائله و مثال در تلفن کم شیشتن خونهش یعنی که برادر خدی لالیت باید که از نوشاکی‌های اسپریتی دست بکشه زنها باید در آشخانه بیشتر باشن و یعنی که دیگر همه خیلی اینستروکسیوها و همه این اینستروکسیوها را او همه خیلی میفهموند که پدرش توسط او گفته است نه اینکه سخنای اوه. البته که عقل سالم قد اگر فکر کنی میفهمی که این همش دروغه. اوز یگان کس به یگان کس ناماده دوخ یگان کس در یگان کس نشته ای کار همش لالیت کرده سه و روزنامه ها دم لالیت نوشتگی. لیکن وقتی که اکسپرتیزا میکنن حسن خطی روزنامه ها با لالیت نبود مونند یعنی که ایرا دخترهای خوردی همین خانه نوشتگیان دنیم دیکورا یعنی که البته با سخنی که از کجا و نوشتوندن ایرا البته که لالیت گفتگی چیزی که ما گفته استم برادرها ایرا ما کشف نکردم این کاری ریال نشیدگی و ایرا گرفته بلوگرای انگلی چند بلوگرای هندوس بلوگرای روس لبوی نمود بلوگرای دایم برا گابز دیگه و بسیار ما دایم جا حیران میشم یک چیزی که میگه که همون دخترایی که جوانایی که همین کار کردن که نویسندگی اند نمیری کار از سخنای همین خدی لالیت و دانشجو و اینستیتوت تمام کردگن دانشگاه تمام کردگن چخیل نتونستم فهمیده که یک بریده در کجا گفتگیه کی آدم وقت دانشگاه را و ازش با عقل میشه در کجا گفتگیه فقط کم کم سواد از عقل خجلو کردن در کاره کو یعنی که بله اینه آدمو دکاس دانشگاه تمام کردگی اینمی روزنامه را گفتگی همو را نویسندگی و به همون گپای هم باور کردگن و جالبی دیگرش اونه که برادرها از سال 2007 این کاریو آغاز میوه تا سال 2018 در این قدر نمود دوامی سال یگان کس از این کارهایی که در خانه او رخ داده است درک نمی‌یابند تنها همین 11 نفر میدونید یعنی که در اینجا با یک صفحه دیگر هسته برای رقم 11 یعنی که خودی همین نقشه هم 11 سال دوام میکنه 11 تریزه 11 نفر 11 سال تئوری 11 تا روزنامه 11 تا توربوها در خانه 11 تا رشوتکو یعنی که بیاین اکنون گپ میزنیم که شب 1 ایول همون روز چی رخ داد. روزنامه گفتش دیگه که برای بازم سطح عائله بهتر و خوبتر شدن او باید یک ریتوالی بیان درخت چون خیلی ریتوال باید بگذارن یعنی که این بنیان نوی درخت یک نمود درختی هسته که در نودهاش به مثل ریشه‌واری داره. شرطهای این نمود ریتوال چی بود؟ یعنی که باید اعضای عائله دست پاشون و چشماشون و دهنشون را میبستن و خچونا دور میکشیدن. البته که را لبوی آدم بگوی میگه دیونه برات لیچید کخته نو ای آدمو ایرا نرمالی قبول میکنن برای چی که یعنی چه خیلی گفتیم که وابستگی از آن میکنه که بای باور میکنی یا که نمیکنی آنه که چه خیلی گپا باید بگوی با آدم که باور کنم یعنی که در روزنامه گفته شده بود که روحی با پل آمده او را از این حالت نجات میتیه وقتی که با پل میویه در خانه باید یک استکان آب باشه که رنگی او عوض میشه وقتی که با پل میویه تیاری برای این ریتوال 1 هفته دوام میکنه در دوام این هفته تمام اعضاهای عائله باید تیار میشدن و یاد میگرفتن چخیل خودشون دست پای خودشون بندن و خودی ریتوالا رپتیسیا میکنن تماشا کرده سین برادر رپتیسیا میکنن او کی چخیل دست پای خودشون بندن و خودشون دور بکشن رپتیسیا پروستم ببند خیلی ممکن دستی خودی لالیت و زنش تینا این قدر سخت بستگی نبودن به مثل دیگر دست ها ایروی فهمیده میشه که او آخران آدم ها بودگیان یعنی که دستای دیگر را سخت بستیان و یک دیگریش خچون بستیان ایشه و در دست پسر کلانی پخونش یک چند ایزها دیده میشه که او حرکت کردگی آزاد کنه خچه لیکن بند در گردن سپچکه نیسته کمپیرکه باشه چخیلی که ما میبینیم که او در پل افتیدگی مردگی بود با مثل دیگر رو دور کشیدگی نبود در روزنامه نویسش دیگه که به خاطر اونه که او نمیتونه راست یعنی که سین سالش به جای رسیدگی و نمیتونه راست نمیتونه اجرا کنه این ریتوالا او حق داره که
хобонакӣ кора кунад, яъне ки ура ба ремен буғӣ карда, қиртақҷаф кардагиян. Албатта ки ин кора ӯ худаш карда наметонист. Ира кӣ кардагия? Касе ки ин кора организоват кардагия, ман фикр мекунам. Худи Лалит. Албатта дариҷа ғайриоддиш ҳамие ки даҳшат аллакай шумо дидин, не ки ғайриоддиш дариҷае ки чӣ хел дар давоми 11 сол ин оила ба ин безмозгли баран бовар кардан. Чӣ хеле во ба ягон кас нагуфтан, ба ин нақшаи бовар кардан ки ин кор шуданияе. Хеле ҳам ҷолиба, лекин ин хеле кор бардора реал нияе. Шумо ҳар рӯз ин корро дар ҳаёт во мехӯрен. Ба як чизое бовар мекунен, ба як касое бовар мекунен, ба як гапое бовар мекунен. Ва ира дар психология эффекти авторитет меган. Эффекти авторитет чӣ гуна кор мекунад? Дар бисёр видеоҳо ма кам-кам фаҳмондагиам. Ина бо як примери дигараш дариҷа. Агар бихоҳен вообще мумкин аст видео вообще отдельно видео кунем ки дар бор бикунем видео ки эффекти авторитет чӣ гуна кор мекунад. Ва кӯтоҳ агар карда бифаҳмонем, авторитет ин ҳамон одаме мешавад ки як чанд бор гапи рост мега, гапи хуб мега, бовар мекунадша. Вақте ки уже эффекти авторитет уже агар ӯ дар назар дигар одамо авторитет кишидагӣ боша, дигар ӯра суханоша тафтиш намекунанд. Автоматик бовар мекунад. Вот кӯтоҳ карда бигем агар наме эффекти авторитет. ин кор хеле ошибкаи калоне. Ма агар любой намуд авторитет ки боши то мурданта хеле бихонӣ, ма гапи гуфтагитро аввал месанҷам, баъд. Фикри ақлатон дар комментария бинависем. Бардора видеоҳои нава интизор бошед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Қатитон паланган меҷӯшида наҳангам, вутита питан дар реклама утанган, ҷам доран танга кашонда суми коляра дил, боронаи суми коля додан доляра.